Зиндагӣ аз кӯзаи андеша обам медиҳад, бо ҳама дарди ҷаҳон печида тобам медиҳад. Зиндагӣ бошад фиребу мо шудем банди фиреб, бо ҳама ҳушёриям бедор хобам медиҳад. Дар рӯи ҷаҳон ба фурсати як нафасем, як дам нафасу зи пушти садҳо ҳавасем. Аз пушти ҳавас бигашта умре чу гадо, афсӯс ба қадри умр бимирем нарасем. Умрат чи 200 бувад, чи 300, чи 1000, зин кӯҳна сарой бурун барандад ночор. Гар подшоҳиву гар гадои бозор, ин ҳарду ба як нарх бувад охири кор. Сарбаланду хонаобод бошед, азизони дил.